ассалому алайкум бинандагони гиромии нашри навбатии барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия Манучер Махкамов. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ашт ташриф оварда дар деҳоти Ошоба бо фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рахшона ки парвариши моҳиро дар ҳавзҳои суперинтенсивӣ ба роҳ мондааст шинос шуданд. масъулияти умумии ҳавзҳои суперинтенсивии хоҷагии моҳипарварии Рахшона 10 гектар буда, айни ҳол дар ин масоҳат бештар аз 100 000 моҳӣ парвариш карда мешавад ва интизор меравад ки натиҷаи хуб ба бор орад. гузориш дар ин бора. 8 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ашт ташриф оварда дар деҳоти Ошоба бо фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рахшона ки парвариши моҳиро дар ҳавзҳои суперинтенсивӣ ба роҳ мондааст шинос шуданд. гуфта шуд ки аз соли 2018 инҷониб дар деҳоти Ошобаи ноҳияи Ашт бо таваҷҷӯҳ ба дастгириҳои ҳукумати кишвар, хусусан пешниҳоди имтиёз ва сабукиҳо, муассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рахшона дар масоҳати зиёда аз 70 гектар заминҳои ғайри кишоварзӣ 22 ҳавзи парвариши моҳӣ ташкил намуданд. ҳоло дар ин ҳавзҳо зиёда аз 300 000 моҳӣ ба монанди амури сафед, пешонапаҳн ва зағорамоҳӣ парвариш меёбад. ин тадбир аз иқдомҳои муҳим дар самти амалишавии барномаи давлатии рушди соҳаи моҳипарварӣ ҳисоб ёфта барои таъмини амнияти озуқаворӣ ва фаровонии бозори дохилӣ бо маҳсулоти худӣ мусоидат мекунад. хоҷагидорони ҷамъият бо мақсади рушди соҳа ва таъмини бозори дохилӣ бо гӯшти парҳезӣ дар ин мавзеъ бори аввал парвариши моҳиро дар ҳавзҳои суперинтенсивӣ ба роҳ монданд. бо чунин тарз ба роҳ мондани парвариши моҳӣ ба хоҷагидорон манфиати бештар меорад, зеро дар 1 гектар ҳавзи суперинтенсивӣ имкони парвариши зиёда аз 10 000 моҳӣ мавҷуд аст. дар ҳавзи муқаррарӣ бошад, дар ҳамин масоҳат метавон ҳамагӣ 2,5 000 моҳӣ парвариш намуд. масоҳати умумии ҳавзҳои суперинтенсивии хоҷагии моҳипарварии Рахшона 10 гектар буда, айни ҳол дар ин масоҳат бештар аз 100 000 моҳӣ парвариш карда мешавад ва интизор меравад ки натиҷаи хуб ба бор орад. вақте ки мо барои барномаи рушди маҷмӯиваи чорводорӣ ки барои соли 2018-2022 буд, мо барои иҷроиши ин барнома бо парвариши моҳӣ корро оғоз кардем. аввало 3 гектар масоҳат доштем, ҳавзи мо ҳамагӣ гуфтам мумкин 5-6 000 моҳӣ парвариш мекардем. мана соли 2020 бо ташрифи ҷаноби олӣ аллакай мо 44 гектар ҳавзои моҳиро ифтитоҳ кардем ва он вақт ҷаноби олӣ президентамон дастур доданд ва дастгирӣ карданд ки ҳавзҳои моҳӣ васеъ карда шавад. бо дастгирӣ бевоситаи президентамон масоҳати ҳавз аллакай имрӯз 72 гектар мебошад. дар ҳавзои суперинтенсивӣ моҳӣ дар 1 сол то 2 кило вазн мегирад, дар ҳавзои муқаррарӣ бошад 1 кило изофатар. ин бартарӣ дорад. ин ҳавзҳо бо тариқи автоматикӣ оксиген метиҳад, бо тариқи автоматикӣ хӯрокӣ метиҳем. бо мақсади истифодаи ҳавзҳои мавҷуда дар хоҷагӣ парвариши мурғобӣ низ ба роҳ монда шудааст. барои хоҷагидорони ҷамъият ин таҷрибаи аввал буда, дар айни замон дар 2 ҳавз зиёда аз 10 000 мурғобӣ парвариш меёбад. бо ташаббус дастгирии соҳибмулки мо парвариши мурғобиро ба роҳ мондем ки аз рӯи гуфтаи мутахассисо барои ҳавзҳои моҳипарварӣ фоидаи калон мебиёрад. бинобар он мо аллакай зиёда аз 10 000 мурғобӣ парвариш карда истодем. мана чӣ хеле ки дида истодед. албатта ин чизам хӯроки парҳезӣ, гӯшти парҳезӣ ҳай 3 моҳ ба ҳай 1,5 кило 2 кило гӯшт мегирад. бозори истеъмолӣ ва фикрам мувофиқ аст. талабот ҳаст. мурғобие ки мо парвариш карда истодем бар моҳӣ ягон зарар надорад, таъсири манфӣ намерасонад. гӯшти парҳезӣ 3 сол карда мешавад, оксигенро бештар мекунад. ин мурғоби машҳури пекинӣ буда, оянда мо ният дорем ки инро боз зиёд мекунем. даромад аз фурӯши моҳӣ як роҳи ғанӣ гардонидани буҷаи хоҷагиҳо ва беҳтар кардани шароити иқтисодию иҷтимоии кормандони соҳа мебошад. дар давоми солҳои 2019-2023 коргарони хоҷагӣ 1200 тонна гӯшти моҳӣ истеҳсол намуданд. дар соли равон бошад бо амалӣ намудани тадбирҳои зарурӣ ҳаҷми истеҳсоли моҳӣ ба 600 тонна расонида мешавад.
гуфтан ба маврид аст ки дар ҷумҳурии тоҷикистон бо ташаббуси президенти кишвар барномаи давлатии рушди соҳаи моҳипарварӣ қабул ва мавриди амал қарор дорад. зимни шиносоӣ бо фаъолияти хоҷагии моҳипарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рахшона иттилоъ дода шуд ки оянда дар ин мавзеи хушобу ҳавои ноҳияи Ашт коргоҳи банду басти моҳӣ низ бунёд карда мешавад. бо таъсиси коргоҳи банду басти моҳӣ чандин нафар сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардида ба бозор асосан маҳсулоти тайёр пешниҳод карда мешавад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба роҳбарияти вилояти Суғ ва ноҳияи Ашт ҷиҳати боз ҳам рушд бахшидани соҳаи моҳипарварӣ ки аз бахши сердаромади иқтисоди миллӣ ба шумор меравад дастуру супоришҳои мушаххас доданд. масъулони ҷамъият иброз доштанд ки ҳафзҳои моҳипарварӣ барои рушди сайёҳии моҳидорӣ низ бо хизматрасонии муносиб омода мебошанд. дар ҳудуди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рахшона ба ғайр аз ҳафзҳои моҳипарварӣ зиёда аз 1000 гектар замини корам ва бештар аз 150 гектар боғи хуч, зардолу, биҳӣ, ангур ва анор мавҷуд аст. ҳамасола хоҷагидорон аз ҳисоби заминҳои бекорхобида ва талу теппаҳо масоҳати боғоти хучро зиёд менамоянд. дар ин ҷамъият масоҳати боғи хуч зиёда аз 130 гектарро ташкил медиҳад. хоҷагидорон соли гузашта аз ин боғот наздики 200 тонна меваи хуч ҷамъоварӣ намуданд. дар давоми солҳои 2018-2024 аз тарафи ҷамъияти мазкур дар мавзеи ҳафтепаи деҳоти ошобаи ноҳияи Ашт 160 гектар замини дар истеҳсолоти кишоварзӣ истифоданашаванда ва чарогоҳҳо аз худ карда шуда ҳамасола аз ҳисоби кишту парвариши зироати пахта, гандум ва хӯроки чорво даромаднокии кишоварзон бештар мегардад. хуч ин меваи содиротӣ мебошад. ҳар соле майдони хучро васеъ карда истодем. соли гузашта зиёда аз 160 тонна мо хуч истеҳсол кардем. мана имсолам ҳосил хеле фаровон. баъди 10 сентябр ҷамъоварии хучро оғоз менамоем. соли равон хоҷагидорони ҷамъият боз 6 гектар тамин бо оби полезӣ, 2 чоҳи амудӣ ва 1 ҳавзи захиравӣ бунёд карданд. дар заминҳои аз худшуда гандум ва хӯроки чорво кишт карда мешавад. соли 2025 бештар аз 30 гектари дигар обёрӣ гардида дар ҳамин масоҳат бунёди боғи хуч ба нақша гирифта шудааст. хоҷагидорон иброз доштанд ки бо бунёди боғи хуч ҳолати мелиоративии заминҳо беҳтар ва даромади хоҷагидорон аз ҳисоби фурӯши меваи он зиёд мегардад. меваи хуч пурра ба хориҷи мамлакат содирот карда мешавад. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рахшона зиёда аз 1000 нафар бо кори доимӣ таъмин буда ҳамасола дар вақти кишту кор ва ҷамъоварии ҳосил боз 500 нафар бо кори мавсимӣ ҷалб мешаванд. имрӯз президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Ашт корхонаи паррандапарварӣ ва фермаи чорвопарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рахшонаро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. то имрӯз дар корхона зиёда аз 40 000 парранда нигоҳубин шуда барои гӯшт марҳила ба марҳила ба ширкати далерон интиқол дода мешавад. ҷузъиёти бештар дар гузориши навбатии барнома. 8 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Ашт корхонаи паррандапарварӣ ва фермаи чорвопарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рахшонаро дар деҳоти ошоба баъди навсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. корхонаи мазкур аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Манзуралӣ Маҳмадҷонов сохта шудааст. корҳои таҷдиду барқарорсозии ин ду иншоот моҳи январи соли 2024 оғоз гардида аз ҷониби ширкати сохтмонии рахшона бо сифати баланд ва дар муҳлати муқаррар гардида анҷом дода шуд. масоҳати умумии корхона 86808 метри мураббаъро ташкил медиҳад. зимни шиносоӣ бо шароит ва имкониятҳои иншоот ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон маълумот доданд ки дар фабрика парвариши мурғи бройлерӣ барои гӯшт ба роҳ монда шудааст. шароити нигоҳубини парранда ба талаботи санитарию эпидемиологӣ ва бехатарии озуқа ҷавобгӯ мебошад. барои навсозӣ ва таҷҳизонидан фабрика бо дастгоҳҳои муосири соҳа 1 млн 853 000 сомонӣ харҷ гардида дастгоҳҳои зарурии он аз ҷумҳурии мардумии чин харидорӣ шудааст. дар пайравӣ ба иқдомҳои шоистаи ҷаноби олӣ барои пешрафти хоҷагии халқи ҷумҳурӣ ҳиссаи худамонро мегузорем. 2003 сол ман нафақаҳур будам. фарзанду тавсия карданд ки зиёрати хонаи худо кунед. ман якчанд бор онро таклиф кардам, ман нахостам. ман гуфтам ба ҷои зиёрати хонаи худо мо ягон мактаб, ягон касалхона созем. фарзандон розӣ шуданд, як мактаби намунавӣ сохта доданд.
به استفاده دادیم. در این مکتب زیاده از 800 نفر خوانندگان تعلیم و تربیت میگیرند. در جمعیت رخشانه ساحه‌های خواجگی قشلاق از آن جمله چاره‌داری، غله‌کاری، پخته‌کاری، چاره‌داری، ماهی پروری، مرغ پروری، همین ساحه ها در عمل می باشد. در دایره کارهای سازندگی من فابریکه مرغ پروری و فرم چاره‌داری تشکیل کردم. برای به کار تامین کردن یک چند نفر کارگران حصه‌گذار می باشیم. در آینده نقشه داریم که همه این ساحه‌های خواجگی خلقی که من نامبر کردم رواج و رونق داده، آدمان را به کار تامین کرده. در پیشرفت ساحه پرنده‌پروری و چاره‌داری حصه خودمان را می‌گذاریم. اصول پرورش پرنده در کارخانه مذکور از جمله تامین با آب و غذا در وقت معین گردیده تجربه زمانوی می باشد که از چند لحاظ منفعت آور است. از جمله در صرفه وقت کم تلف یافتن غذای پرنده و بخطری آن تأثیری مثبت می‌رساند. برای ماندن چنین طرز کاربری با استفاده از دستگاه‌های معاصر کار را آسان نموده غذانوکی محصولات را بلند می‌بردارد. تا امروز در کارخانه زیاده از 40,000 پرنده نگاهبین شده برای گوشت مرحله به مرحله به شرکت دلیران انتقال داده می‌شود. اولا منتدار هستیم که 20 نفر با جای کار تامین هستیم. وظیفه ما از آن عبارت است که برای نگاه بینی چه جا گرمیاشون نگاه میکنیم، خرد و خوراکشون نگاه میکنیم برای آنکه افزایششان نقص شود. خوراک در یک روز 2 بار داده می شود، سحر بگاه. آبشان به طور اتوماتیکی تامین شدگی اینا آبشون خودشان خورده می استند. ما کوشش میکنیم که وظیفه که در ما داده اند سری وقت اجرا کنیم، نظارت کنیم، گرمیاشون تازگی آزادگیشون نگاه داریم. گوشت‌های با صفت پرهیزی پیشنهاد نماییم. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان مسئولین را جهت استفاده ثمرناک شرایط کارخانه و برای در آینده ادامه دادن چنین اقدام‌های سازنده دستور و هدایت‌ها دادند. در کارخانه مذکور چاروای کلان شیری نگاهبین شده همروزه نزدیک 200 لیتر شیر از آن به کارخانه‌های کارکردی جمعیت روانه کرده می‌شود. چاروائی که در این فرما نگاهبین کرده می شود نوعی ذاتی علای تاجیکی بوده مادگاوی آن تا 450 کیلوگرم وزن دارد. در کارخانه مذکور برای درست نگاهبین نمودن چاروا شرایط خوب فراهم آورده شده است. با مورد بهره برداری قرار گرفتن کارخانه مذکور زیاده از 20 نفر ساکنان و متخصصان محلی با کار دائمی و معاش خوب تامین گردیدند. ساحه چاره‌داری یک افضلیت خاصه دارد. برای اون که همه استحصال محصولات چاره‌داری نیاز اولی مردم است. در ناحیه اشت در همه شکل خواجگیداری زیاده از 156,000 مول کلون چاخدار و زیاده از 450,000 سر چاره‌های معده موجود است. در کارخانه پرنده پروری استحصال گوشت پرنده و فرم شیری مولی مرغ گوشتی پرورش کرده شده ایستاده است. اینچنین 200 سر مول ذات علای تاجیکی شیرده می باشد. در نوع این یکی از قدم های اولین و افضلیتناک می باشد. با دستگیری جناب والی محترم امامعلی رحمان این ساحه از اندازها آزاد کرده شده برتریت های زیاد داده شده ایستادند. در آینده جمعیت دارای مسئولیتش محدود رخشانه نیت دارند که پرورش مرغ گوشتی را زیاد و فرمه آن را وسیع گردانند. اینچنین زیاد نمودن سرشمار چاره‌های کلان شاخدار شیرته از حساب ذات‌های خوب وطنی و خارجی به نقشه گرفته شده است. عامل‌هایی که باعث کساد شدن این چاروا می‌گردد این پیش از همه از منطقه نامساعد آوردن چاروای بیمار و به نظرداشت کرانتین یک جای نمودن چاروای صحت به بیمار میباشد. طبق نقشه چاره‌بینی‌های اپیزیولوژی پیشگیری کننده و به ضررگردانی را میگذرانه تا اینکه چاروا سالم باشه و ثمرناکی آن خوبتر گردد. ذات علای تاجیکی اذیت خوشصفتی گوشت و محصولناکی بلند شیری در تمام منطقه های جهان موقع خاص را اشغال می نماید. برای بلند برداشتن محصولناکی چاروا ما باید با چاروا غذای خوشصفت و سرغذا تامین نماییم. ما کوشش می نماییم که تمام چاره‌بینی های پیشگیری کننده و طبابتی را سریع گذرانیده سلامتی چاروا را خوب نگاه داریم.
ҳамарӯза бо истифода аз маҳсулоти корхонаи мазкур қаймоқ, ҷурғот, равғани зард ва қурут истеҳсол карда мешаванд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ ва суҳбат бо масъулин иброз доштанд ки бо зиёд шудани талаботи сокинон ба маҳсулоти гӯштӣ бунёди чунин фермаҳо дар шаҳру ноҳияҳои кишвар муҳиму саривақтӣ мебошад ва ин омил дар устувории иқтисодиёти миллӣ таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти парҳезӣ ва дастрасӣ ба он таъсири мусбӣ мерасонад. ҳамин аст ки ба хотири рушди соҳаи чорводорӣ ва паррандапарварӣ дар кишвар тадбирҳои муҳим амалӣ шуда, соҳибкороне ки ба рушди соҳа таваҷҷӯҳ доранд ҳамаҷониба дастгирӣ меёбанд. дар оянда ҷамъият нақша дорад дар ҳудуди корхона боз биноҳои нав барои корхонаи паррандапарварӣ бунёд ва истеҳсоли гӯшти паррандаро афзун намуда дар таъмини сокинон бо кори доимӣ саҳмгузор бошад. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар ноҳияи Ашт бо фаъолияти хоҷагии деҳқонӣ Абдуҷаббор шинос шуданд. Хоҷагии мазкур обёрии заминҳоро ба тарзи қатрагӣ ба роҳ мондааст ва он имкон медиҳад ки харҷи бар зиёди об, хароҷоти зиёди қувваи корӣ ва нуриҳои минералӣ коҳиш ёбад ва ҳам замин аз шӯршавӣ эмин монад. 8 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар ноҳияи Ашт бо фаъолияти хоҷагии деҳқонии Абдуҷаббор шинос шуданд. Хоҷагии деҳқонии Абдуҷаббор дар масоҳати 743 гектар бунёд гардида, дар он 343 гектарро дарахтони зардолӯи навъҳои мирсанҷалӣ, кадухурмоӣ ва бобоӣ ташкил медиҳад. Инчунин дар масоҳати 4 гектар замин 2660 бех гелоси навъҳои дили кафтар ва ливой, инчунин скинен ки аз хориҷи кишвар ворид гардидааст, шинонида шуда бо усули интенсивӣ парвариш карда мешавад. айни замон дар хоҷагии мазкур 15 нафар сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин буда, дар вақти ҷамъоварии ҳосил 50 каси дигар ба корҳои саҳроӣ ҷалб карда мешаванд. ман дар ҳамин хоҷагии деҳқонии Абдуҷаббор ба ҳайси ҳамчун деҳқон ва боғбон кор мекунам. дар мобайни гелосҳо мо кишти полезу коридем, сабзавотҳо ба монанди харбуза, тарбуз, қаламфири булғорӣ, бодринг, лобиё, мош ҳосили фаровон гирифтем. мана чӣ хеле ки ба шумо маълум аст дида истодед, тарбузи ҳосили дуюмбора аст, ҳосили дуюмро ҷамъоварӣ карда истодем. ин барои беҳбудии мардум аст, барои беҳбудии коргарон аст. мо 15 нафар дар хоҷагии деҳқонӣ кор мекунем, ҳама маоши хуб мегирем, маоши баланд мегирем. ана вақте ки сабзавотҳо пух бо як 50 нафари дигар бо ба кор таъмин мешаванд, омада ба мо ёрдам мекунад ва ба маоши хуб мегиранд. лозим ба зикр аст ки хоҷагии мазкур обёрии заминҳоро ба тарзи қатрагӣ ба роҳ мондааст ва он имкон медиҳад ки харҷи бар зиёди об, хароҷоти зиёди қувваи корӣ ва нуриҳои минералӣ ва ҳамзамон аз шӯршавӣ эмин монад. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки ғунҷоиши ҳавзи захираи оби хоҷагӣ 1550 кубро ташкил медиҳад ва тавассути пойгоҳҳои обкашии барқӣ аз 2 то чоҳи амудӣ ва оби дарё дар муддати 10 соат пур гардида, бо он метавон 10 гектар заминро дар муддати 3 соат обёрӣ намуд. мо бо ҳамроҳии мутахассисо ҳамин рушди саноати ҳамин оби қатрагӣ иштирок карда моам омӯхтем ки барои заминҳои худ барои камасраф шуданаш ҳамин чизро истифода барем. аз ҳавз насос мекашад бо филтрҳои қуммимондагӣ якумшба, дуюмшба филтрҳои шайбошинӣ мегӯем ҳамина мондагӣ. баъд бо ин воситаи зарф мо метавонем нуриҳои минералиро бо воситаи қатрагӣ атола карда ба ниҳолҳо таъмин кунем. нуқтаи алоҳидаи таъминоти барқӣ барои боз ҳам ҷоннок ба роҳ мондани фаъолияти пурсамари корӣ мусоидат мекунад. барои бомаврид ва самаранок истифода шудани замин, саҳмдорон дар байни қатори дарахтон зироаткориро ба роҳ мондаанд. бо мақсади пурқувват намудани замин, инчунин ба даст овардани ҳосили дилхоҳ, дар кишти аввал хӯроки чорвои навъи рапс кишт ва ҷамъоварӣ карда шуд. айни замон дар кишти такрорӣ парвариши тарбуз, харбуза, мош, лубиё, қаламфури булғорӣ, шалғам, райҳон ва дигар навъи сабзавот ба роҳ монда шуда, хоҷагидорон бо истифода аз таҷрибаи пешқадам ва риояи қоидаҳои агротехникӣ ҳосили назаррас ба даст меоранд. хоҷагии деҳқонии Абдуҷаббор соли 2014 таъсис ёфтагӣ. дар хоҷагии мо 7 гектар зардолизор буд пештар.
аз ҳамин зардолизоро бо усули анъанавӣ обдода ёрӣ карда мешуд. ҳозир бошад мақсад кардем ки барои обёрии ҳамин анъанавия ба ҳам тему барои ҳосили нағз гирифтан усули қатрагӣ гузаштем. 4 гектар гелос шинондем. ин гелосҳоро бо усули қатрагӣ интенсивӣ ба об таъмин кардем. барои ҳосили нағз гирифтан то гелосҳо шудан мо кишти такрорӣ гузарондем. дар оянда мақсад дорем ки ҳамин 4 гектар кишти такрорӣ гузаштамо боқӣ монда 3 гектаршам бо хои интенсив ба табдил дода аз ин зиёдтар ҳосилро ба даст биёрем. хеле ки мебинед ҳозир бори аввал дар ҳудуди ноҳия ҳамин ҳавзе ки обҷамъкунӣ мо ташкил кардем. дар оянда мо бо заминое ки дар паҳлӯи мо ҳаст бо оби ҳамин қатрагӣ таъмин кардан ба имконият дорем. ният дорем ки дар оянда бо дигар хоҷагиҳое ки мехоҳанд ҳамин заминҳояшонро бо ҳамин усул таъмин кунанд мо ҳамкориро ба роҳ мемонем. бо усули анъанавӣ 1 гектар заминҳое ки обёрӣ мешуд 800 куб об мерафт. ана ҳозир ба ҳар як гектаре ки бо усули қатрагӣ таъмин шудааст 100 куб об расанда аст. ҳавзеро ки дар ҳамин мавзеъ ҳозир дида истодед 10 соат ба пур мешавад. пештар 10 соат ба агар мо 1 гектар об диҳем ҳозир ҳамин аз ҳамин усулҳои қатрагӣ 3 соат ба об медиҳем. баъди боздид ва шиносоӣ президенти кишвар дар ҳамин ҷо аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва маҳсулоти хушсифату аз ҷиҳати экологӣ тозаи хоҷагиҳои деҳқонӣ ва алоҳидаи ҳудуди ноҳия дидан намуданд. дар намоишгоҳ аҳли заҳмат дастранҷи худро ки бо шаклҳои гуногун ба маъраз гузошта шуда буд муаррифӣ намуданд. ёдовар мешавем ки ноҳияи Ашт бо имконоти хуби ҷуғрофӣ инчунин обу ҳавои мутобиқ барои парвариши ҳама гуна навъҳои зардолу мусоид аст ва дар хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди ноҳия намудҳои гуногуни он парвариш меёбад. зардолуи хуштаъми ин минтақа дар бозори ҷаҳонӣ талабгорони зиёд дорад ва дар намоишгоҳи имрӯза он дар шаклҳои тару тоза, хушкшуда, консервашуда ва дигар навъҳо пешниҳод гардид. дар қисми дигари намоиш маҳсули дасти оҳангарон, ҳунари нонпазии кадбонуҳо ва як қатор ҳунарҳои мардумӣ ки аз рушди ҳунару ҳунармандӣ дар ин ноҳияи дурдаст дарак медиҳад ба маъраз гузошта шуда буд. сарвари давлат зимни шиносоӣ бо дастовардҳои хоҷагидорон ба фаъолияти назарраси онҳо баҳои баланд дода ҷиҳати боз ҳам самаранок истифода намудани замин ки кафили таъмини амнияти озуқаворӣ буда дар шароити кунунӣ саривақтист дастуру супоришҳои мушаххас доданд. 8 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бо 100 нафар ятим аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд мулоқоти самимӣ анҷом дода ба онҳо тӯҳфаҳои идона тақдим намуданд. ҳаштуми сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бо 100 нафар ятим аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд мулоқоти самимӣ анҷом дода ба онҳо тӯҳфаҳои идона тақдим намуданд. арзу сипоси худ ва тамоми дастпарварони мактаб-интернатро аввалан ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. зеро ба мо чунин шароитҳои беҳтаринро муҳайё карданд. мо ятимон ҳаргиз худро рӯйҳафтода ҳис намекунем, зеро меҳру муҳаббати самимии пешвои муаззами миллат дили шикастаи моро пайванд менамояд. ҷавобан ба ҳамаи ғамхориҳои давлату ҳукумат мо ваъда медиҳем ки мактабро бо баҳои хубу аъло хатм намуда дар оянда номбардори парчами ватани азизи хеш мешавем. тӯҳфаҳои пешвои миллат аз сару либос, лавозимоти хониш ва маблағҳои пулӣ иборат аст. тавре иттилоъ дода шуд ки имрӯз дар вилояти Суғд 621 нафари ятими кул ба қайд гирифта шудааст ки 173 нафарашро духтарон ташкил медиҳанд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон зимни суханронии ятимонро ба муносибати ҷашни 33-солагии истиқлоли давлатӣ таҳният гуфта аз дастгириҳои ҳамешагии ҳукумати кишвар нисбат ба онҳо ёдовар шуданд.
таъкид гардид ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз рӯзҳои аввали соҳиби истиқлолӣ ҷиҳати дастгирӣ ва соҳибкасб гардондани кӯдакону наврасоне ки бо амри тақдир бепарастор мондаанд тадбирҳои муҳимро амалӣ менамоянд то онҳо роҳи зиндагии худро пайдо намуда дар оянда ҳамчун мутахассисони варзида дар пешрафти соҳаҳои муҳими иқтисоди миллӣ ва ободии диёр саҳмгузор бошанд. мо насли хушбахти замон шукрона аз он мекунем ки дар тоҷикистони соҳиби истиқлол зиндагӣ дорем. таваҷҷӯҳи махсуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки мо наврасон аз он илҳоми тоза гирифта баҳри донишомӯзиву касбомӯзӣ сидқидилона ҷидду ҷаҳд намоем. ҷавобан ба ғамхориҳои пешвои муаззами миллат ваъда медиҳем ки мактабро бо баҳои хубу аъло хатм намуда баҳри шукуфои ватани азизамон саҳми арзандаи худро гузорем. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбати самимии наврасонро ба омӯзиши илму донишҳои муосир, забономӯзӣ, аз худ намудани касбу ҳунар, дӯст доштани ватан ва эҳтирому аҷ гузоштан ба арзишҳои миллӣ ҳидоят намуданд. агар касб ҳунар дошта бошед, сарфи назар ки кадом касб ва ҳунаре шумо худатон завқ доред, ҳамо давай кунед, ҳаморо интихоб кунед. завқ дошта бошед, ҳамун касб ва ҳунар оянда шуморо ҳам соҳиби маърифат мекунад, ҳам соҳиби зиндагии умри бобаракат мебинед, хоб ҳам рӯзгоратон зиндагиятон хубтару беҳтар мешавад. барои ҳамаи ин ноил шудан аз ҳоло хондан то давраи камолотатон мо шуморо тарбия мекунем, нигоҳубин мекунем, мехонем, соҳибкасб мегардонем, ба ҳаёти мустақилона гусел мекунем. кӯдакону наврасон барои ғамхориҳои падарона ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории самимӣ баён намуда қавл доданд ки мактабро бо баҳои хубу аъло хатм мекунанд ва оянда ҳамчун мутахассисони варзида дар рушду пешрафти тоҷикистони соҳиби истиқлол саҳми назарраси худро мегузоранд. дар ҷои мулоқот барои волидахотири ятимон ҳамчунин дастурхони идона ороста шуда барномаи рангини фарҳангӣ пешниҳод карда шуд. дар воқеъ ятимону бепарасторон таҳти ғамхӯрӣ ва таваҷҷӯҳи хосаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд ва ба муҳайё намудани шароити хуби таълиму тарбия ва роҳнамои онҳо ба ҳаёти мустақил пайваста таваҷҷӯҳ зоҳир карда мешавад. имрӯз президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ашт ба фаъолияти корхонаи ресандагии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди саноати Ашт расман оғоз бахшиданд. бо фаъолияти корхонаи ресандагӣ беш аз 400 нафар сокини деҳоти ноҳияи Ашт бо кори доимии баландмуз таъмин гардиданд ки аксари коргарону мутахассисонро занону духтарон ташкил медиҳанд. 8 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Ашт ба фаъолияти корхонаи ресандагии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди саноати Ашт расман оғоз бахшиданд. корхонаи ресандагӣ нахустин корхонаи ширкати саноати Ашт мебошад ки бо саҳму иқдоми соҳибкорони ватанӣ Зайлобиддин Мақсудҷонов ва Манзуралӣ Мамадҷонов бо мақсади коркарди нахи пахта, истеҳсоли маҳсулоти нимтайёру ниҳоӣ ва бунёди ҷойҳои корӣ таъсис дода шудааст. таъсису фаъолияти коргоҳу корхонаҳои нав дар афзун намудани маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ, рушди иқтисоди миллӣ, ҳалли масоили иҷтимоӣ, аз ҷумла фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ нақши муҳим доранд. ба президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки корхонаи ресандагӣ бо равона намудани 64 миллион сомонии сармояи дохилӣ бо бунёди иншооти истеҳсолию инфраструктураи саноати сабук, вориду насби дастгоҳу таҷҳизоти муосир таъсис дода шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкорон ва мутахассисони ширкати саноати Аштро дар таъсиси ин корхонаҳои саноатӣ ки саҳмгузорӣ дар татбиқи ҳадафи чорумии стратегӣ саноатикунонии босурути кишвар ва истиқболи арзанда аз ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад, шоиста арзёбӣ намуданд. дар корхонаи навтаъсис коркарди нахи пахта ва истеҳсоли ришта бо технологияи пешрафта ба роҳ монда шудааст. таҷҳизоти технологӣ сохти ширкати рифаи давлати Италия аз ҷумҳурии мардумии Чин ворид карда шудааст ва ин технологияи нави соҳа мебошад.
иқтидори истеҳсолии солонаи корхона коркарди зиёда аз 5000 тонна нахи пахта ва истеҳсоли ришта аз он мебошад. бо фаъолияти корхонаи ресандагӣ беш аз 350 нафар сокинони деҳоти ноҳияи Ашт бо кори доимии баландмузд таъмин гардиданд ки аксар коргарону мутахассисонро занону духтарон ташкил медиҳанд. коркарди нахи пахта, истеҳсоли маҳсулоти нимтайёру ниҳоӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иқтисодии ҳукумати кишвар ва бахши муҳими ҳадафи стратегии саноатикунонӣ бо суръати Тоҷикистон маҳсуб меёбад. истеҳсоли маҳсулоти ресандагӣ, бофандагӣ ва маҳсулоти ниҳоии дӯзандагӣ омили афзун гардидани ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти соҳаи саноати сабук ва манфиат ба иқтисоди миллист. дар ноҳияи Ашти вилояти Суғд баҳри иҷрои барномаҳои ҳукумати кишвар оид ба рушди пахтакорӣ чорабиниҳо амалӣ гардида, таи солҳои охир ҳаҷми истеҳсоли пахта зиёд карда шудааст. истеҳсоли солонаи пахта дар ноҳия ба 15-16 ҳазор тонна ва нахи пахта ба зиёда аз 6 ҳазор тонна расидааст. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷмаи корхонаҳои истеҳсолии ширкати саноати Ашт, корхонаҳои дӯзандагию ҷуроббофӣ ва коргоҳи пойафзолдӯзиро мавриди истифода қарор доданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар матлаби ҳамкасбони мо. 8 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷмаи корхонаҳои истеҳсолии ширкати саноати Ашт, корхонаҳои дӯзандагию ҷуроббофӣ ва коргоҳи пойафзолдӯзиро мавриди истифода қарор доданд. соҳибкорони ватанӣ ва мутахассисони ширкати саноати Ашт дар деҳаи Гулшан корхонаҳои дӯзандагию ҷуроббофӣ ва коргоҳи пойафзолдӯзиро таъсису бунёд намуданд ки ин се корхонаю коргоҳи истеҳсолии якҷоя бо корхонаи ресандагӣ замина ба маҷмаи саноатии рушдёбанда мебошад. ин иқдом дар рушди саноат дар деҳот саҳми арзанда ба муносибати эълони солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат арзёбӣ гардид. иттилоъ дода шуд ки корхонаи дӯзандагӣ бо вориду васлу насби 33 адад дастгоҳҳои муосир таъсис ёфтааст. дар корхона барои 33 нафар занону духтарони маҳаллӣ ҷойҳои корӣ фароҳам оварда шудааст. дар корхона як қатор маҳсулоти дӯзандагӣ чун либосҳои занона, мактабӣ, махсуси корӣ ва ҳамчунин либосҳои варзишӣ дӯхта мешаванд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ аз корхонаи дӯзандагӣ бо коргарон, занону духтарон суҳбат карда ба масъулону мутахассисони корхона супориш доданд ки ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти дӯзандагӣ зиёд ва аз ҳисоби даромаднокӣ маоши коргарон баланд бардошта шавад. занону духтарони корхона ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фароҳам овардани чунин шароитҳо ва ғамхорӣ нисбати онҳо изҳори сипосу қаноатмандӣ намуданд. ман баъд аз хатми мактаби миёна рост ба ҳамин коргоҳи дӯзандагӣ омадам, чунки ман дар вақти мактаб ман ҳам дӯзандагиро ҳам дар хона омӯхта будам ва мо хурсанд аз он ҳастем ки чунин шароити мусоид барои мо фароҳам оварда шуд. мо хеле хурсанд аз он ҳастем ки пешвои муаззами миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин корхонаро ба мо кушода доданд ва мо аз пешвои миллатамон хеле миннатдор ҳастем. маҳз бо дастуру супоришҳо ва маслиҳатҳои муфиди сарвари давлат буд ки мо сокинони ноҳияи Ашт ба чунин корхонаи азим ба ҷои кори доимӣ таъмин гардидем. маҳсулоте ки мо мебарорем воридот ивазкунанда буда айни ҳол дар тамоми ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ба фурӯш рафта истодааст. мо барои чунин ғамхорӣ ба пешвои миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдорӣ баён мекунем. корхонаи ҷуроббофӣ нахустин дар минтақа буда бо вориду насби 100 адад дастгоҳ таъсис дода шудааст. кори дастгоҳҳо ба таври автоматӣ сурат гирифта маҳсулнокӣ баланд доранд. дар 100 дастгоҳ дар як шабонарӯз дар ду басти корӣ 20 000 ҷуфт ҷӯроб истеҳсол мегарданд. ҳаҷми истеҳсоли солонаи ҷӯроб дар корхонаи навтаъсиси ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди саноати Ашт беш аз 6 миллион ҷуфтро ташкил медиҳад. барои ҷӯроббофӣ 4 нави ришта дар 4 ранг ҳамчун асос истифода шуда, гулҳои ҷӯробҳо аз 6 ранги ришта истеҳсол мегарданд. истеҳсоли ҷӯробҳо аз 5 марҳилаи технологӣ ҷӯроббофӣ, нӯкчадӯзӣ, дарзмоли буғӣ, тамғагузорӣ ва бандубаст иборат мебошад. ҷӯробҳо мутобиқ ба стандарту сифат бо тамғаи молии саноати Ашт истеҳсоли ҷумҳурии Тоҷикистон ба харидорон пешниҳод мегардад. дар истеҳсоли ҷӯробҳо дар як баст 50 нафар бо кори баландмузд таъмин гардиданд ва коргарон аксар занону духтарони маҳаллиянд.
президенти кишвари муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо корхонаи тозабунёд, суҳбат бо соҳибкорону мутахассисон ва коргарон дастуру супориш доданд ки ба сифату стандарти маҳсулот диққати хоса дода минбаъд ҳаҷми истеҳсолро зиёд намоянд. зеро талабот ба ин маҳсулоти ватанӣ дар бозори дохилӣ зиёд буда, таъмини талаботи аҳолии кишвар бо маҳсулоти ватанӣ аз самтҳои афзалиятноки рушди соҳаи саноат дар мамлакат маҳсуб меёбад. бо таъсису фаъолияти коргоҳи пойафзолдӯзӣ ширкати саноати ашт дар таъмини талаботи аҳолӣ бо пойафзоли истеҳсоли худӣ саҳмгузорӣ менамояд. коргоҳ бо вориду насби маҷмӯи дастгоҳҳои пойафзолдӯзӣ чун дастгоҳҳои дӯзандагӣ, қолабгирӣ ва коркарди пойафзол, бурандагӣ ва суфтакунӣ фаъолият менамояд. бо кӯшиши соҳибкорону мутахассисони ширкат ба коргоҳ дастгоҳи сохти нави дизайну гулпартоӣ ба пойафзол ворид карда шудааст ки муосир буда дар ороиши пойафзолу иҷрои амалҳои хоси истеҳсолӣ корҳоро пурмаҳсул, хушсифат ва мутобиқи мӯду духти муосир ба таври автоматӣ анҷом медиҳад. ашёи хоми асосӣ ба пойафзол, чарми табиӣ ва дигар ашёи хом чун ширеш, такбанд, патак ва амсоли ин дар асоси шартномаҳои ҳамкорӣ аз корхонаҳои соҳавии ватанӣ ва хориҷӣ вориду таъмин карда мешаванд. мутахассисони коргоҳ дар асоси таҷрибаи корӣ ва аз худ кардани технологияи муосир номгӯю наву намуди пойафзолро дар мӯду духтҳои гуногун истеҳсол менамоянд. имрӯз президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи ашти вилояти Суғд бо роҳбарону фаъолони вилоят мулоқот намуданд. дар оғоз сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирокдорони вохӯриро бо фарурасии ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон табрику таҳният гуфтанд. президенти кишвар зимни суханронӣ натиҷаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии ноҳияи аштро таҳлилу баррасӣ намуда барои иҷрои корҳои созандагии ҷиҳати истиқболи сазовори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва татбиқи ҳадафҳои бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дастуру супоришҳои мушаххас доданд. таъкид гардид ки дар давоми 3 соли охир дар ноҳияи ашт 850 иншоот ба маблағи умумии зиёда аз 160 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шудааст. пешвои миллат саҳми мардум аз ҷумла соҳибкорони ватандӯсти аштро дар самти дастгирии сиёсати созандаи ҳукумати кишвар махсус таъкид намуда иброз доштанд ки танҳо дар 5 соли охир аз ҷониби соҳибкорон дар ноҳия 20 корхонаи нави саноатӣ мавриди истифода қарор дода шуда дар онҳо зиёда аз 1000 нафар сокинони ноҳия бо кор таъмин гардиданд ва шароити зиндагиашонро беҳтар намуданд. ба таҷрибаи намунавии деҳқонони ноҳияи ашт дар истифодаи заминҳои шур ва бунёди боғҳои хуч баҳои баланд дода шуд. зикр карда шуд ки ба фаъолият оғоз кардани корхонаҳои бунёдгардида боиси ба шуғли пурмаҳсул фаро гирифтани занону бонувони ин ноҳияи дурдасти кишвар мегардад. бо зикри нишондиҳандаҳои ибратбахши рушди иҷтимоиву иқтисодии ноҳияи ашт ва иқдомҳои созандаи соҳибкорони пешқадами он, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳамаи нафарони дар ин корҳо саҳми намоён гузоштанд самимона изҳори сипос намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба вазъи соҳаи саноат ки рушди он яке аз ҳадафҳои стратегии кишвар ба шумор меравад андешаронӣ карда иброз доштанд ки дар 7 моҳи соли ҷорӣ дар ҳудуди вилояти Суғд беш аз 100 корхонаи нави саноатӣ ба истифода дода шудааст ки аксари онҳо ба саноати коркард рост меоянд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилооти навид ки мустақиман манзуратон намудем. хайр, саломату пирӯз бошед.